ассалому алайкум дӯстони азиз. Апа ва хӯракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. Ва рӯза видеои худмона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани стаканчик, номи дигараш трайфл, хулоса ки як намуди пирожни бо лаззат ҳам зебо. боварӣ дорам ки шумода маъқул мешавад. ҳама каса якҷоя видеоро тамошо мекунем. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад: да бисквиташ 5 дона тухм, мисли ҳар вақта 5 қошуқ шакар, 5 қошуқ орд. чӣ хеле ки дар ҳамаи видеоҳом гуфта мегузарам, ҳар вақте ки бисквит кунам рецепти ма фарқ мекунад. духтаро сари ҳар як тухм 1 қошуқ шакар, 1 қошуқ орда, барои ҳамин дар шумо хеле осон фаҳмиданаш мешавад. чӣ хеле ки дидем хоҳарҷоно, сафедаи тухма аз зардиш ҷудо кардем, ба миксер лад задем то як пена пайдо карданша. баъдан шакара кам кам ҳам хеле ҳамроҳ карда миксеркатӣ задан мегирем то сахт шиданша. баъди ӯ боша зардаи тухма ҳамроҳ мекунем, якҷоя мекунем, тамом бисёр миксер намекунем духтаро. ҳамин якҷоя шид, тамом хеле сахт такакай. ҳатто нигоҳ кунед хушрӯ якҷоям шидагӣ нестай. бисёр миксер накунед духтаро. баъди зардиро андохтан ки ҳамо объёми бисквитон паст мешавад. баъде ки орда меандозен, баъди орда андохтан кӯшиш кунед ки чизи оҳанӣ истифода накунед дар дарни бисквит. ягон лопаткаи резинӣ ё ки чӯбӣ боша агар нағзтар мешавад. дар инҷа хеле ки дидем дар дарни косаи орд мо андохтем 1 разрих литр ванилин, какао андохтем, якҷоя кардем. баъдан дар дарни анамо тухмо ҳамроҳ кардем. хушрӯ якҷоя мекунем. бисёри бад намекоем духтаро ки хафаш паст нашавад. инам хеле мегирем, дар лист мемонему, духовкада андохта пухта мегирем дар ҳарорати 160-180 ба муддати и тухмаш камай духтаро. ира мо метавонем ки 20 дақиқада бипаземша. вақте ки тухмаш бисёр боша, ӯ карад ма 10 тухма кардам, гуфтам ки 35-40 дақиқада пухтам. дар инҷа боша 5 дона тухмай, барои ҳамин 20 дақиқада мепазем. апа ва хӯракҳои ширини ман, дар инҷа мехоҳам ки шуморо қатъи апаи Фарзонаҷон шинос кунам. апаи Фарзонаҷон дар компанияи Эрсак кор мекунанд. мехоҳам ки занҳои моро кор кардан дар ширкати Эрсага бепул омӯзонанд. апаи Фарзона дар муддати 6 моҳ аз 20 нафар зиёд занҳои моро лидер баровардагианд. бисёр занҳои мо ҳамроҳи апаҷон мо кор карда оиликҳои нағз гирифта истанд. шумо ҳам хоҳиш дошта бошед агар дар компанияи Эрсак кор кардан, апаи Фарзонаҷон данависен. нозук када шумо дар корам мефаҳмонанд, ёрдам мекунанд, наставники беҳтаринанд. компанияи Эрсак духтаро маҳсулотҳои шифобахш ва косметикаҳо дора ва духиҳо дора. марҳама апаҷони мо данависен, апаҷони мо шумода ҷавоб метиҳанд. алайкум духтаракҳои хушрӯ, ина мошаллоҳ ки ама оиликома синимат кардан. чӣ хеле медонем, ма дар компанияи Эрсак кор мекунам духтаро. беҳтарин компания ҳай духтаро. худтон ҳаматон шоҳидем ки ӯ моҳа оиле ки ман дар Тоҷикистон будам 10 000 сомон, ӯ моҳам сомони қатъӣ дар Тоҷикистон нишон додагӣ будам. ин моҳ ки дар Россия ҳастам, алҳамдулиллоҳ, ина рубл қатъӣ нишон дода истам духтаро. беҳтарин компания ки шумо дар кадом шаҳре бошен ба любой карта перевод мекунанд. беҳтариниш дар ҳамин ки шумо 1 сомон ам бигирен, 10 000 сомон ам бигирен, 10 000 рубл ам бигирен, 100 000 рубл ам бигирен ки дар картатон перевод мекунанд бе документ, бе самазания. беҳад компания Эрсак беҳтарин компания. бовар кунед духтаро, ҳар моҳе ки ман оиликамо мегирам, раҳмат мегӯм ба наставники беҳтарини ман, Хосиятҷон, ки ман дар ҳамин кор даъват кард. бовар кунед пушаймон нестам. беҳтарин корай. чӣ хеле гуфтам, ҳамин дар ҷое ки кор кунем пулаш наличӣ боша, медонем ки ӯ кори мешидагие. лекин беҳтарин корай. бовар кунед духтаро, рӯ афтодан нашем, фақат ҳаракат кунем, фақат сабр. сабр беҳтарин чизай духтаро дар одамизод. фақат сабр кунем, иншоалло ки банам хеле оиликои калон мерасем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем духтаракҳои хушрӯ. дар инҷа боша мо крем тайёр мекунем. креми мо сливкияи духтаро, шеф-дукат. дар инҷа чӣ хеле ки шумо диден, сливки мо камакакай. пирожное ки тайёр карда будам сафед, боварӣ дорам ки ҳаматон тамошо кардагиен.
барое ки бояд просмотри калон гирифтагия ҳамаи подписчикам аллакай тамошо кардагиам. Дар ҳамун ҷо ман гуфта будам ки духтаро ман як ҳамтари ҳамун сливкира гирифтагиам барое ки дигар намо пирожни тайёр мекардам барои ҳамин. Ана ҳамун зиёдтии ҳамун сливкира айним камакакш мондагӣ буд. Инам хел гирифтуму миксер кардам. баъд сахарни пудра ина ҳамроҳ кардам. Сахарни пудраша духтаро мувофиқи хости худтон меандозен. Агар ки шумо ширинира бисёр дӯст бидорен сахарни пудраша зиёдтар меандозен. ман иқа ширини баъд намехӯрам. фарзандомам ҳам хел. шефдукат худаш ширинай камтар. бо камтари дига ай ҳами сахарни пудра ман ҳамроҳ кардам. тамом иха бигирем агар як ним пиёла сахарни пудра ҳамроҳ кардагим. давҷа дар тарелка шумо чӣ хеле дидем бисквити сиёҳай. ана ҳамун бисквита мо пухта гирифтем, реза кардем. шумо метавонед ки просто майда кунен ё ин ки реза кунен, кубик кубик кунен. инам хел духтаро кремора чӣ хеле ки дидем хеле сахти хушрӯ шид. ай холодильник барвақт наброрен духтаро ки сахт намешава. баъд бисёр саволо мешава ки сливкитон чанд фоизаи? 26%. шефдукат худаш 26%. ҳам сливки фикр мекунам ки ба маззаи хай мода маъқулай. дигарора намедонам мода маъқулай ами сливки. давҷа ванилин дидесем бояд ман ванилина дар дарани крем ҳамроҳ мекардам. аёдам биромад. наандохта мондум. хай дар инҷа меандозем ҳамун бисквитора дар даранои нами стаканчикомо. шумо одноразови агар бихарен дар одноразовиё бикунен. ман хай амихе барои рӯзи ид буда ки як 6 дона амихе тайёр кардам. барои зеби дастархон амихе тайёр кардам. ша бисёр чӣ тайёр карда будам. ирам дар қабати ӯ тайёр кардам. чӣ хеле гуфтам агар ки барои ҷойравӣ боша ва амхале метавонен ки дар стаканчикои одноразови тайёр кунен. барои рӯи дастархонам дар одноразовиё ҳам кунен мешава. варианти беҳтарина. хай ман хеле хостум дар ҳамин стаканҳо кардам. аввал бисквита мондем, ду қошуқи рехтам. баъд сливкира мондум дар болои бисквит. баъдан ман хеле мандарин мондум. шумо метавонед малина, клубник, киви, банан, чӣ меваеро ки шумо дӯст бидоред метавонед ки дар дуруш бирезен. бисёртарам андозен ба мазза мешава. инам хеле хай болош дар бо гул мемонам. ҳамин кати фикр мекунам ки ами стаканчикои мо тайёр мешавад. баъдан аму мандаринои мондагира дар болош как ранги украшени бори мондум. ва қошуқча мемонем. барои удобни гирифта хӯрдан амхе қошуқча мемонем беҳтарин мешавад. духтаро ба чӣ қадар ами стаканчик пирожни ҳам хушрӯвай, ҳам ба маззаи, ҳам экономичнияй. маҳсулоташ кам мерава фикр мекунам. тайёр кунен зеби дастархонай, зеби як ҷо бурданай. барои фарзандоам кунем ба маззаҳакай. тайёр кунен духтаро шумода маъқул мешавад. духтаро дар инҷа як масъалаи муҳима гуфта мегзарам. шумо тамошо кардан гирен видеора. ман дар ахири видеоам ҳар хел манзараҳо чизо мондум ки шумо тамошо кардан гирен. ман саволои якчанд хоҳаракҳои мо ки беҷавоб мондагӣ буд ҳамуда ҷавоб метиҳам. шумо хай видеои моро тамошо кунен. кадом мехоҳ агар ҳамин масъалае ки ҳозир бисёр савол шидестай. масъалаи тез пеш рафтани канали ма дар муддати 1 сол иқадар подписчик ҷамъ кардан и ам хеле ба даҳан осон. лекин сабаби ами тез мардумара дӯст доштану қабул карданшуно ман шумода гуфта мегзарам. албатта ки ин ҳама бо заҳмату меҳнатҳои шабонарӯзии мае ки ман кӯшишу заҳмат мекашам барои ин канал. дар канали ман зиёда аз 240 видеоҳай барои ҳар як таи видеоро тайёр кардан чӣ қадар заҳмату меҳнат меравад. боз аз ҳама чизи ами
пурқимати мо ки вақтай бениҳоят вақт зиёд меравад дар ҳамин видео кардан, монтаж кардан, ҳамин барои системаи блогерӣ. ва бу дар ҷа мешавад ки ёрдами ягон шахс мерасада ки ҳамихел туда ёрдам мешавада, кӯмак мекунад. ҳар як кор духтаро секрети худша дора, нозукии худша дора. он нозукиро донистан дар кор барои ҳамин як шахсе дар кор ки тра кӯмак куна, як шахсе ки ҳамин соҳада ҳастай аллакай ҳамин нозукиҳои ҳамин корро медона, ӯ туда ёрдам куна, агар ту тезтар пеш мерай. ман ҳамин хатоиро доштум ранги дигаро. ман аввал видео мекардам, мемондам, ягон просмотр намегирифт, ягон подписчик намеомад. баъд чанд муддат гузашт, ҳамхел канали ман бигем ки бепешрафт буд, ягон кас намедаромад. ҳамхел баъд чанд муддат гузашт, баъд ман зиқ мешидам, дай қадар меҳнат мекардам, бефоида мешид. ҳамин видеоро барои ки мекунӣ ки ҳамун просмотр бигира, подписчик бигира ҳамхале. баъдан як бародари мо, худованд нигаҳбонаш бошад, ҳозир ман ҳақ надорам барои номи ӯро гирифтан, чунки иҷозат додагӣ нестам барои номшона гирифтан. мумкин ки видеои ояндада номшона гирифта ҳамхел ба гардани баланд миннатдории худ ма расонам. анаму бародари мо дар омада канали маро хабар гирифтан, нозукиҳоша дидан, хатоиҳоша дидан, бисёр хатоиҳо дошт ки ҳозир ман мебинам дар дигар духтарако ҳамун хатоиҳоро доранд. барои ҳамин ман то чанд метонистагим ҳамун инсонҳоро ҳамин хатоиро, ҳамин нозукиҳоро гуфтаистам. агар аҳамият дода бошед духтаро, видеои маро як бор дуроен бинен. аввали видеом то ахири видеом фақат як названия дорад. тарзи тайёр кардани пирожне, тарзи тайёр кардани ош, тарзи тайёр кардани намедонам салат, тарзи тайёр кардани самбуса, пирашки, ҳамаша бо тарзи тайёр кардани ҳамун чиз навистагим. чунки сабаби асосии пеш рафтани канали ман дар ҳамин буд. ман ҳамиро истифода кардам бо якчанд нозукиҳои дигар дар дарони чизи блогерияи шумо намефаҳмед духтаро, барои ҳамин дар шумо вай намекунам. то тараққиҳоша намедорам, намегум. ира ҳамин блогерҳо мефаҳманд. духтаракое ки блогерен метавонед ки ҳамин названия истифода кунед. ира я ман не духтаро, ира бо ма да я дӯсти наздикам санҷидем влоги оилавӣ дар Москав. ӯрам беҳад ҳамин видеоҳои хушрӯ, пухтупазҳои хушрӯ мекунанд. баъд видеоҳошон анхел просмотр подписчик намеомада. ман ҳамин чиза дар ҳамин влоги оилавӣ дар Москав дӯсти наздики ман тавсия додам ки ҳамиро метавонед ки истифода барен. ҳамин мара ёрдам кард, канали мара пешрафт кард. баъдан барои ҳам истифода кардан шумо худатон бубиненда ки чӣ қадар ҳамин ёрдам кард, ҳамин як названия чӣ хел ёрдам кард ки канали ҳамин хоҳараки мо тез пешрафт кард. ман намегум ки ин хоҳарака ма пешрафт кардан. ин албатта ки хоҳараки мо ҳунари худша, ин хоҳараки мо ҳунар дора, беҳтарин ҳунар дора, беҳтарин пухтупазо дора. не ким ки ютуб рекомендовать намекард, чунки ҳамин мода дар кор шава чӣ гуфта медроем. мисол мода самбуса дар кор шава, агар тарзи тайёр кардани самбуса гуфта дар поиск мезанем ку ан ҳамин як бигем ки як чизи асосии ҳамин дар ютуб паҳн кардаи мо ҳай. барои ҳамин ман ҳамин чиза дар ҳамин хоҳарак монам санҷидам. бо як чанд нафари дигадаам аллакай санҷидаистам, ҳамин чизеро санҷидаистам, не аллакай ман санҷидам ки ин кор даст дод мора, ёрдам карда, ин чизи санҷида шуда аллакай. метавонед ки дигароро ҳам истифода кунед. духтаракое ки нав блогер шудастен, ҳамин роҳа як бор бисанҷед. духтаро, ман зиёд мехоҳам ки ҳамин занҳои мо ин қадар меҳнат мекунанд, пеш бираванд. ман бахил нестам духтаро, бовар кунед. агар ман бахил мешидам, ин секретан да ҳеҷ кас намегуфтам. ман пеш ин видеоро буровардан, ман аллакай дусе хоҳараки худмона ин тавсияҳоро додагиам ки ҳамин роҳ истифода кунед, канали шумо пеш меравад. барои ҳамин фикр мекунам ки апа ва хоҳарҷонои ман маро дуруст фаҳмиден. видеоҳои ҳар хел мондам ки шумо тамошо кунед, зиқ нашавен. ман ҳамин гапома гуфта гузарам. бисёр хоҳаракҳои мо савол медоданд дар ҳамин бора. ҳамин саволҳошон беҷавоб мондаги буд. хостам ки ҳамин ҷая якбора саволҳои ҳамаи ҳамёда ҷавоб дода бошам. боқӣ ҳаматон дар паноҳи худо бошен. видеоро дастгирӣ кунен.
من همیشه همراه شما هستم. ویدیوهای نو، ویدیوهای بهترین ای پیش ای دخترو. خداوند نگهبان.